Саадулло раҳ ба раҳ гирья карда роҳ мерафту зери лаб такрор мекард: лаънатӣ, ин қадар сол пуламро хӯрдӣ, хонаамро ҳам аз худ кардӣ, боз чӣ мехоҳӣ? Саадулло ҳеҷ гумон надошт ки рӯзе зану духтаронаш аз дар бароварда пешаш мекунанд. дар вақташ падару модараш таъкид карда буданд ки фикри ояндаашро кунад, зани тоҷик бигирад, то дар пирӣ хор нагардад. вале насиҳатҳои волидайнашро Саадулло гӯш накарда аз Русия зан овард. зани русаш ҳеҷ урфу одат ва тарзи либосии шарқиёнаро қабул карда натавонисту ба зодгоҳаш баргашт. аммо шикасти бахт ба Саадулло дарс нашуду боз нодонӣ карда ин навбат зани миллаташ қирғизро гирифт. зиёда аз 20 сол зиндагӣ карда соҳиби 2 духтар шуданд. Саадулло тӯли ин солҳо худро хушбахт эҳсос мекард. аммо вақте ки Саадулло ба садамаи автомобилӣ дучор гардида як пояш мазлуқ шуду дигар дар корхонаи пахтатозакунӣ кор карда натавонист, занаш якбора тағйир ёфт. акнун ӯ бо Саадулло баҳудаву беҳуда ҷанҷол мекард. духтаронашам ба модарашон таассуб карда ҳурмату эҳтиромашро ҳамчу падар ба ҷо намеоварданд. фақат пул талаб мекарданду халос. зани Саадулло ба тиҷорат машғул шуда пули калон меёфтагӣ шуд. вай дигар шаварашро писанд намекард. суханони қабеҳ мегуфт, таънааш карда мегуфт: рав куртаву поҷома пӯшу хона ба шин. ҳоло он ки Саадулло дар мактабе қаравулӣ карда каму беш пул меовард. рафта рафта таънаву миннати занаш Саадуллоро рӯҳан бемор сохту вай ба нӯшидани машрубот оғоз кард. марди замоне ба обрӯ акнун ба майхӯраи ифлосе табдил ёфта буд. касе ӯро суроғ намекарду аҳамияташ намедод. аз мактаб ҳам ронда шуд. зани макора рӯзи шиносояшро ҷамъ карда ӯро аз дар берун кард. аз ҳамин соат оварагардии Саадулло оғоз шуд. рӯзи аввали оварагардӣ шабашро дар вокзали роҳи оҳан рӯз кард. рӯзона дар назди вокзал нишаста гадоӣ карду пулҳои ҷамъшудаашро ба шароб сарф мекард. рӯзона дар назди вокзал нишаста гадоӣ мекарду пулҳои ҷамъшудаашро ба шароб сарф мекард. рӯзи дигар кормандони милиса ӯро аз вокзал ронданд. Саадулло рӯзҳои дароз саланг-саланг дар кӯчаҳои пойтахт мегашту аз хурду калон тангаву пул гадоӣ мекард. нисфирӯзие дар назди партовгоҳи бозори Саховат ба чанголи бомжи таҳҷоие афтоду ӯро бо дигар бомжҳо хуб латукӯб карда гуфтанд ки дигар ба ин партовгоҳ қадамашро намонад. аммо Саадулло ба суханҳои онҳо аҳамият надода субҳи дигар боз ба ин партовгоҳ омад. бомжи ӯро задагӣ наздаш омада гуфт: мехоҳӣ бо мо ҳамроҳ шавӣ? бале, мехоҳам. пас аз гапи мо намебароӣ. ҳамин тавр як моҳ аз оварагардиаш гузашту ӯ аллакай бо бомжҳои зиёде ошноӣ пайдо кард. бо майзадагони хонабардӯш ҳамтабақ гашта буд. зиндагиаш ба зиндагии сагҳои кӯчагӣ шабоҳат дошт. аз субҳи солеҳон бомжҳо ба ҷустуҷӯи қути лоямуте ба ахлотӯдаҳо мебароянд. чунки субҳ ҳанӯз мошини партов мебурдагӣ наомада, онҳо ризқашонро меёфтанд. ҳар як партовгоҳ ба худ шеф, яъне бомжи калон дошт. агар ин шеф иҷозат диҳад, он гоҳ дигар бомжҳо аз ин партовгоҳ қути лоямуте меҷустанд. агар не, боз ҳамаи ин бомжҳо ба худ шефи калони калон доштанд ки партовгоҳҳои асосии пойтахтро шефӣ мекард. Саадулло боре бо ин бомж гапаш сахт гурехту ӯро шабона дар хобаш 5 зарбаи кор заду гурехт. баъди мурдани ин бомж Саадулло худро зӯр нишон дода бо зӯри худро шеф эълон кард. табаш шоҳу худаш вазир буд. акнун ӯ дигар ба зиндагии солим баргаштан намехост. бомжҳо гурӯҳ гурӯҳ мегаштанд. байни онҳо кӯдакону наврасон ва занҳо низ буданд. Саадулло бо яке аз ин занҳо бо номи Вера дил басту онҳо мисли зану шавҳар зиндагӣ кардан гирифтанд. бештар ба назди партовгоҳҳое мерафтанд ки назди хонаи боиҳо воқеъ буд. зеро аз ин партовгоҳҳо пачкаҳои шоколаду нонҳои бомаззаи пӯпанакзадаро ёфтан мумкин буд. ҳатто либосҳоеро дарёфт мекарданд ки нав буду гаронбаҳо. Саадулло барои худашу Вера аз партов дар бинои нимсохтае дар маҳаллаи Гипразем хонача сохта алоҳида зиндагӣ мекард. бомжҳои дигар барои ӯ доля меоварданд. Вера бемории рӯҳии андаке сабук дошту гоҳ-гоҳ бемориаш авҷ мегирифт ва беист дод зада ягон касро куштанӣ мешуд.
садло ин лаҳзаҳо дастони ӯро ба пӯш баста як ҳаб демидрол медод. ҳабҳои демидролро ӯ аз партовгоҳҳои назди бозори саховат дарёфта буд. ӯ шефи одил буд. ба он бомшҳое ки бомшҳои наврасро мавриди таҳқиру бачабозӣ қарор медоданд сахт муқобилат карда ҷазои сазоворашон медод. ин наврас бомшҳо аз хонаводаҳое буданд ки падар ё модар надоштанд. садло бо ҷойгии бомшшудаe ошно шуду як сирри гадоиро аз онҳо омӯхт. ба вера талқин мекард ки барои ним соат гадоӣ тифли хоҳари майхораашро биёрад ва каме ба об ҳаби демидрол андохта ба кӯдак диҳаду ба гадоӣ барояд. акнун ӯ фаҳмид ки чаро тифлҳои дар дасти лӯлизанҳо буда ҳамеша хобанд. вера хоҳаре дошт ки дар хобгоҳи фарсудае зиндагӣ мекард ва шавҳари мисли худаш шаробхоре дошт. бо вуҷуди ин онҳо соҳиби як духтарча шуда буданд. ин тифл ҳамагӣ 6 моҳа шуда буду доим вера ӯро киро карда меоварду дар кӯчаҳои пойтахт нишаста гадоӣ мекард. садло аз партовҳо рӯзномаву китобҳои ёфтаашро гирифта пинҳон мекард ва аз вақтҳои бекорӣ онҳоро мутолиа мекард. садло саводи хубе ҳам дошт. дар мактаб ҳамеша муаллимон ӯро таъриф мекарданд. забони русиро ҳам хеле хуб медонист. замоне ӯ ба бомшҳо бо нафрат менигарист, аммо кунун тақдир худи ӯро ба бомш мубаддал карда буд. дигар хӯроки гарм намехӯрд. аз партовгоҳҳо чизе ки ёбанд ҳамонро истеъмол мекард. гоҳ-гоҳ декчаеро таги оташтон монда картошкаҳои аз бозорҳо ҷамъ-кардаашро ҷӯшонида бенамак бо нонпораҳо мехӯрданд. садло халтаашро пур карда истода каламушҳои хазида истодаро ба пояш шатта мезад. каламушҳо ҳам гушна буданду девонавор партовгоҳҳоро тагурӯ мекарданд. баъди чанде аз куҷое сагҳо пайдо шуда ба ризқи рӯзии онҳо шарик гардиданд. садло халтаро гирифта ба хонаи аз партов сохтааш раҳсипор гардид. наврасе ки бо онҳо 2 моҳи охир зиндагӣ мекард дар замин хобида баланд нолиш мекард. садло даст ба пешонии наврас бурд. бача дар таб сӯхта алоӣ мегуфт. садло ки аллакай ба як ҷисми карахт табдил ёфта буд бепарвоёна гуфт: ин бачаро аз ин ҷо гирифта баред, вай хоҳ нохоҳ мемурад. барои садло бар ин майзадаҳои хонабардӯш фақат як чиз муҳим буд: шиками худро сер кардан. садло дар давоми зиндагии 4-солаи сагонааш боре ҳам обу собунро надида буд. аз бӯи баданаш дили кас беҳазур мешуд. решу мӯйҳои сараш чунон афзоиш ёфта буданд ки ӯро тамоман шинохта намешуд. агар гули афсонавии саъдуллоро медид, яқин талхакаф мешуд. рӯзе дар кӯча тасодуфан саъдулло хоҳару язнашро вохӯрда наздашон рафт, аммо хоҳараш ӯро нашинохта: даф шав бомжи ҳаром, ман ин 50 дирҳамро гиру гум шав гӯён ӯро аз наздаш рон. саломат, ин ман акаат Саъдулло. саломат акаи гумгаштаашро дар ин ҳолат дида қариб ки аз ҳуш равад. саломат ба акаш нақл кард ки занаш хонаро фурӯхта бо духтаронаш ба зодгоҳаш рафтааст. саломат ӯро хеле кофтааст, аммо оқибат аз зинда буданаш умедашро канда ба тақдир тан додааст. биёед дакаҷон, ба хонаи мо меравем, дар ягон ҷо кор медароед. аммо Саъдулло: ман дигар роҳи бозгашт надорам гӯён таклифи хоҳарашро рад карду ба ҳаёти беҳадафаш баргашт. саломат эҳсос кард ки Саъдулло ба зиндагии солим баргашта намехоҳад. барои ҳамин аз сумкачааш 100 суме ки дошт бароварда ба акаш дод. онҳо ашкрезон хайрухуш карданд. аммо ашки Саъдулло на аз дидани хоҳар, балки аз дидани пул шодӣ мекард. ин пул барои як ҳафтаина шароби ӯ ва Вера мерасид. Саъдулло барои он бо хоҳараш нарафт ки кайҳо боз маззаи хӯроки гарм ва роҳати бистари нарму собунро фаромӯш карда буд. ӯ гумон мекард ки агар ба зиндагии одамиёна баргардад, мемирад бекор. Саъдулло ба ҳаёти сагона одат карда буд. аммо гоҳо ӯ ба одамони аз наздаш гузашта истода бо ҳавас нигариста, ашк дар чашмонаш беихтиёр чарх мезад. замоне вай ҳам ҳамин хел ороставу пероста ҳар субҳ ба кор мешитофт. хӯроки лазизтаринро дар тарабхонаҳои бошукӯи шаҳр истеъмол мекард. одамони нодору камбизоатро ба хонааш роҳ намедод. имрӯз ӯ ҳамнафаси сагони дайдуи кӯчагиву каламушҳои сарсон гардидааст. меъдааш аз гушнагӣ сӯзиш дошт. Саъдулло пеш партовгоҳ нишаст. ана зани хилати қиматбаҳое пӯшида сатили партов дар даст омада онро парӯ рехт. нигоҳаш ба Саъдулло фидоду чашм песон кард. Саъдулло ҳарисона ба ҷустуҷӯи дохили партои нав овардашуда фитод. 2 тухми бутуну вайроншударо ёфта хурсанд шуд.
онҳоро хомухом дамашро дарун кашида фурӯ бурд. пас аз фурӯ бурдани тухмҳо якбора дилаш беҳузур шуд. пас аз каме ба худ омадан боз ба ёди лаҳзаҳои ширини гузашта рафт. яхдони пурҳасибу пургӯшт, тухми моҳиву анвои гуногуни нӯшокиҳо пеши назараш омаду сараш чарх зад. ба замини сарду сахт омӯхт гардид. зиндагии бемафҳумро ихтиёр намуд. номашро ҳам қариб фаромӯш кард. зеро атрофиён ба ӯ доимо эй бомжгӯён муроҷиат мекарданд. баъзан мегиристу аз худо илтиҷо мекард ки зудтар ҷонашро гирад. қариб ҳар рӯз бо бомжҳои дигар барои кофтани партовгоҳҳо даст ба гиребон мешуданд. чун тӯдаи сагон зиндагонӣ доштанд онҳо. аз нашустан бӯи бадашон бӯи хари мурдаро ба хотир меовард. саъдулло ба бадани ифлосаш нигариста пушаймон мешуд ки чаро дар вақташ андешаи ояндаи некро накард. бахту давлаташро пеши по зад. худо ӯро барои худпарастиаш ҷазо дода яку якбора ба замин зад. сазояш ҳамин аст. имрӯз саъдулло ба бомж мубаддал гаштааст. бомж оворагард, бесоҳиб, бекас. агар ба касе лозим шавад, бомжҳоро ба ивази як шиша арақ бурда хуб кор мефармоянд. ё агар яке онҳо дар кӯча мурад ҳам касе соҳибӣ намекунад. кадом рӯзу соату дақиқае саъдуллоро низ чунин марг пайгир аст. марги бенишону бемакон. касе оши фотиҳаи ӯро намехӯраду дуои неке барои рӯҳу арвоҳаш намехонад. зиндагӣ дар гузар аст. одамизод бояд маргашро ҳамеша андеша намояд. он вақтҳо саъдулло ба айшу ишрат банд буду фикри мурданро асло ба хотир намеовард. гумонаш ки давлату сарвати дунё ҷовидонист. агар сармаст намешуд, шояд сарнавишт ба саъдулло ин қадар ҷабр намекард. боз ду наврасе сатилҳои партовҳои худро оварда саъдуллоро масхаракунон пеши ӯ холӣ карданду гуфтанд: ҳой бомжи гушна, ана ин хӯрокро хӯр. хорияш омад аз ин таҳқир. аммо чӣ кунад ки ҳақиқат талх аст. бо дидагони ашколуд ахлотӯдаи навро кофт. чанд дона помидори пӯсидаву маҷақро дарёфта ба сумкааш андохту боз партовҳоро кофтан гирифт. каламушҳои калону бадвоҳима низ ҳамроҳаш ризқу рӯзӣ меҷустанд. онҳо назар ба саъдулло чолоку боқувваттар буданд. сумкаашро ба китфаш гирифта оҳиста оҳиста саъдулло ба паноҳгоҳашон омад. бомжҳои дигар ҷамъ омада ризқи рӯзии ёфтаашонро рӯи замин паҳн мекарданд. бӯи ифлосу ғализи хӯрокҳои пӯсида бинои нимвайронаро пахш кард. саъдулло ҳамроҳашон хӯрок мехӯрду оҳ мекашид. пеши чашмонаш фақат дастархони пурнозу неъмати як вақтҳо доштааш ҳувайдо буд. вақтҳои охир дарди пои масуқи саъдулло рӯз аз рӯз бештар мегардид. он рӯз ӯ кимчихел андешаманд буд. бори аввал дар ҳаёти сагонааш хоб дид. хоби ширин. рӯи саҳни ҳавлӣ нишастаасту модари раҳматиаш дар танӯр нони гарм пухта истодааст. бӯи нони гарми гандумӣ ба димоғаш заду бедор шуд. худро рӯи замини қоқу ахлотӯдаҳо дарёфт. вераи паҳлӯяш хобидаро такон доду гуфт: хез меравем ба иди пасха. онҳо якҷоя роҳи қабристони масеҳиро пеш гирифтанд. он рӯз тухму хӯрокаи зиёде ҷамъ карданд. аммо дили саъдулло кимчихел сиёҳ буд. пояш тамоман карах шуда ба замин нишаст. вера ҳам ба паҳлӯяш нишаста тухм хӯрдан гирифт. пои росташ аз ифлосиву беобӣ гандида шуда кирм баста буд. ӯ кирмчаҳоро дида дод зад: тавба, одами зиндаро ҳам аз чирку ифлосӣ кирм мезадааст. хоб ғалаба карду саъдулло назди қабре рафта худро партофт ва хобаш бурд. саъдулло боз хоб дид модарашро. вале ин навбат модараш чашмони ӯро кофта мехӯрд. ин дам каламуши бадҳайбате пайдо шуда гирди пои кирмзадаи ӯ дар зада фукашро ҳарисона ба захм молидан гирифт. аммо ҷисми аллакай саргаштаи саъдулло дигар дардеро эҳсос намекард. زندگی در خم و پیک شد، به خدا خسته شدم.
زندگی در خم و پیچت به خدا خسته شدم خسته شدم راه جستم به خطا و به خطا خسته شدم خسته شدم راه جستم به خطا و به خطا خسته شدم خسته شدم به دری دیده دنیا زدم انگشت نگاه وانگشت و نشدم دیده درا خسته شدم بسته دیدم زی پسه و نرسیدم به کسه بسته دیدم زی پسه و نرسیدم به کسه به سر و پای روان به سر و پا خسته شدم خسته شدم به سر و پای روان به سر و پا خسته شدم خسته شدم